ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Аз ҳама шумо хоҳиш наворро то охир бо диққат хуб гӯш кунед ва ин навор ба ҳамон марг ба ҳамин хел ҷавонҳое ки хуни бародари худашро мехӯрад. Яъне дар давлати як бегона ҳастем. бовар кунед, баъдан мардуме ки қирғизу қазоқу русое ки нисбати тоҷико рафтори бад мекунад, мо набояд ғамгин шавем, мо набояд нороҳат шавем. ба хотири чӣ? Ба хотири ине ки як моҳ пеш аз пушти як духтар ду бародари тоҷик якдигарро латифкӯб карда буданд ва дирӯз ҳам ду тоҷик якдигарро ба марг расонда истодааст. баъдан мегӯем ки мо қадру қимат надорем, моро эҳтиром намекунад, моро дигару дигар намекунад. бовар кунед, ҳамон мардум имрӯз аз ранги рӯи мо безор аст. барои чӣ? Барои оне ки мо имрӯз қадри худамонро дар назди ӯ паст мекунем. мо худамонро эҳтирому ҳурмат намекунем. мо худамонро эҳтиром намекунем, мо худамонро ҳурмат намекунем. ба хотири оне ки мо як қавлу як сухан нестем. мо мегӯем ки тоҷик ҳастем, бале ин калимаро мегӯему, аммо афсӯс корҳое ки ин хел ҷавонҳое ки бадахлоқ бадрафтор мекунанд, бовар кунед, дигар миллат айнан ҳамин мардуми қирғиз мемонад. ҳамашро дар назар надорем. мегӯянд чанд рӯзе пеш тоҷику қирғизҳо ҷангу ҷанҷол шудааст. сабаб дар чист? Сабаб дар он аст ки мебинанд, мешунаванд ва мегӯянд ки тоҷик бо тоҷик ҷангу ҷанҷол дорад. тоҷик хуни тоҷикро резонда истодааст. ба худо қасам, то кай мо ин корро давом медиҳем? айб аст. айб аст аз пушти шумо барои инсонҳое ки бадахлоқу бетарбия ҳастед, дигар шаҳрвандони моро, дигар мардуми тоҷики моро бовар кунед, дигар ҳурмату эҳтиром намекунад. агар мо як қавл, як сухан, як гап бошем, агар мо ҳурмату эҳтироми якдигарро бикунем, дигарон низ аз мо метарсанд ё ин ки моро эҳтиром мекунанд. бовар кунед, вақте ин мешунавем ки марг ба ҳамин хел ҷавонҳое ки тоҷик бо тоҷик ҷангу ҷанҷол кардааст, пас аз куҷо дигар умеде аз ҳурмату эҳтироми дигар шаҳрвандоне ки дар Федератсияи Русия ҳастанд бикунем? хуб, қатл карданд, равон карданд. ки гунаҳкор? Аз пушти ки аз дасти урус не, аз дасти қирғиз не, қазоқ не, туркмен не, дигару дигар не, балки марги як бародари тоҷик аз дасти тоҷик. дигар дар ин ҷо зану фарзандҳои вай ятим мемонад ва падару модари вай ҷигархун мешаванд, хун мегириянд. шумо чаро инро фикр намекунед? барои ҳамин ман рости гап вақте як наворро дидам, дигар тоқат карда натонистам. хостам ки як видео камтар маълумотием гап занам. гуфти акаи Диловар Сафаров ки мегӯяд ки аз бегонагон ҳаргиз нанолед, аз бегонагон ҳаргиз нанолед, бар мо ҳар он чӣ кард ошно кард. мо хуни якдигармон ахудмон мехӯрем, мо якдигармон ахудмон мекушем. пас дигар ҳурмату эҳтиром аз дигар мардум, аз дигар мардум, аз дигар миллат, аз дигар давлат накунед. вақте мо қадру қимат эҳтироми худро поймол мекунем, дигарон баъд конечно дар ҳар куҷое боша моро назари бад мекунанд, моро дида наметавонанд. ба ҳамаш маву шумо гунаҳкор ҳастем.